Ассалому алайкум, дӯстони азизи ман. Хуш омаден ҳама каса ба канали ман. Обуначиҳои наве ки ба канали ман обуна шудестен, шуморам хуш омаден дӯстони азизи ман. Апаҷону хоҳарҷонои ман, моҳи шарифи Рамазон ба ҳаматон муборак бошад. Аз даргоҳи Яздони пок ба ҳаматон сиҳат, саломатӣ ва тоату ибодатҳои пок, зиндагии пур аз файзро хоҳонам. Бигзор рӯзаву намози мо, тоату ибодатҳои мо ба даргоҳи Аллоҳ қабул гардад. Бигзор қалбҳои мо пок гардаду кинаю кибру ғурур аз дили мо дур гардад. Як бори дигар моҳи шарифи Рамазон ба ҳамаатон муборак бошад, дӯстони азизи ман. Имрӯза наворумда бошад салати сабзигӣ, ду намуд хӯриш тайёр мекунам. Марҳамат, тамошо кунен. Апаҷону хоҳарҷонои ман, ҳазор раҳмат барое ки канали мана интихоб карде. Беҳтарин комментариҳо менависе, дар видео лайк мемонед. Ай ҳамаи шумо миннатдорум, ҳаматонро дӯст медорам, апаҷону хоҳарҷонои ман. Иҷа чӣ хеле ки мебинен гулкарама тоза ҳак шуштум. Инам хе ба қисмҳо тақсим мекунед. Дар рӯи газ боша об мондагиум. Як қушуқ намак андохта, ним дегда об мондагиум. Ҳамун об камтар ҳами ҷӯшиданда ки дуромад, ҳами гулкараморо меандозе, 7 минут меҷӯшонед. Бисёр наҷӯшонен ки иҷада ба ман хӯриш салат тайёр кардагиум. Ӯ салат мақсад чӣ қадар нозукай, вақте ки гулкарам мулоими баъд пухтагагар, вай салати шумо аллакай тит мешада. Ба ҳамин хотир ҳами 7 дақиқа, ҳами 7 минут ё 8 минут монен ба сайха соата нигоҳ кунед. Ина иҷа чӣ хеле ки мебинен майда хе боронҷӯшак обмон ҷӯшид. Баъд духтаро ҳатман намак андозен, ки гулкарам беҳад нозукай. Ба вақте ки ҳами камтар ки ҷӯшид, инам хе гулкараморо андозен. Алови дег то набоша пасттар монед, баланд намонед. дӯстони азизи ман, иҷода бошад ширкати Атомира ба шумо тавсия додестам. Замираҷон кор мекунанд, шуморо ба кор даъват мекунанд. И хоҳаракмон мегӯянд ки кадоме ки регистратсия мешавад, дастгирӣ мекунумша. Первӣ шакша мега кабинетша актив мекунум. Бо мега то ойлик биромадан мега ёрдамш метиҳум. Апаҷону хоҳарҷоно, кадоме ки кор кардан мехоҳен, марҳамат кунен ба рақамҳои рӯи экран буда нависен. И хоҳаракмон беҳтарин спонсоранд. Як бор шанси хитона санҷен. Ба рақамҳои рӯи экран буда нависен. WhatsApp доранд, Telegram доранд, Max доранд. духтаро дар ин ширкат боша хариди калон нестай. 200 сумда дар як сол харид мекунен. Бор гирифта хона ба хона намегарден. Шумода фақат якта телефони онлайн дор дар кораед. Дар хона шишта ҳам кори бори хона мекунен, фарзандора нигоҳ мекунен, ҳам кори хитона пеш мебарен. Шуморо ҳам метонен дигар занҳо бори ба ойликҳои баланд биромада. Маҳсулотош бошад табобатия, хемахем, спирулина, зубной паста. Барои зебогитон дора, барои саломатитон дора. Марҳамат кунен духтаро. Хоҳишмандо ба ҳамин рақамҳо нависен. Инам хе гулкарами ман мондагӣ ҷӯшидак 7 минут ҷӯшид. Баъди 7 минут ҷӯшидан инам хе мебардоримша. Аллакай ин пухтагиай. Мулоими баъд не ки напазен. Ҳами камакак берунуш ки пухт, ай об гирен ва худаш дурунуш мулоим мешава. Иҷа боша ай ҳами гулкарами ки ман ҷӯшондагиум, ҳам салат тайёр кардум, хӯриш тайёр кардагиум, ҳам ҳами гулкарама боша тухмкати бирён кардагиум да. Хай наворумда мондагиум тамошо кунед. Апаҷону хоҳарҷоно, як хабари хуша барои шумо мерасонам. Ман онлайн курси салат сар додум. Нав аку ҳар рӯз якта дута салат мепартом. Ай 12 намуд то 21 намуд салати корейский новинка, калсо, коса, ҳама намуд салат ҳастай. Грибикати, бохладҷонкати, ҳама намудои новинка духтаро, 2 намуд махито дар дуруи ҳами группаҳои кардагиум, Telegram дам, WhatsApp дам. Духтаро ки хоҳишманден нависен ки мана мақсад дабавит кунен. Номерома мемонам дар комментария закрепит мекунам. Марҳамат кунен номеромда нависен. Ман шуморо дар группаҳо дабавит мекунам. Ҳозирашда боша барои моҳи шарифи Рамазон аксия кати сар додагиум. Насиб карда боша баъди моҳи шарифи Рамазон ба духтаро қиматтар мешава. Ҳозирашда курси салатай марҳамат кунен. И курси онлайн набоша ба хотири моҳи шарифи Рамазон мақсад ман тайёр кардам. Ҳар рӯз салатҳои новинка партофтан мегирем. Дар группа аллакай 4-5 духтар мақсад даромадан. Ҳавай гуфтум ки хай бо дуроинагар хоҳишмандо вай пухтупазои ҳамаша партофтан гиром. Ба духтаро мақсад моҳи шарифи Рамазонай тоату ибодат мекунем. Бо барои бегонӣ, барои ифтормон бошад салатҳои мақсад беҳтарин новинка тайёр мекунен. Марҳамат кунен номерома мемонум. Духтаракон нависен хоҳишмандо. Апаҷоное ки гуфтаи буден ки курси салата иштирок мекунам, марҳамат кунен нависен апаҷоно. Дар группаҳом дабавит мекунамтона. И группае ки ман сар метиҳум ҳамиш нағза ки мақсад то рӯзе ки ҳами Телеграммон ҳастай, WhatsAppмон
ҳастай, ин видеое ки ман хушрӯ тарзи тайёр карданша инам хе гап зада нишон дода пешкаш кардагиём, ин ҳамин видеои ман меиста. Ягон вақт удалит намешавад духтаро. То вақте ки телефонотон дар дастон ҳастай, ин группаи ман барои шумояй. Марҳамат кунед. Баъди ин курсум бошад, мақсад тайёр кардам салатое ки буровардум, бо курси пухтупаз сар метиҳум. Курси пухтупаз бошад, аллакай духтаро пулош напартуфтагиян. Бисёртар дар группаи пухтупаз бисёр иштирок кардастиян. Вайда бошад наполеонои пистадор, бе писта, чанд намуд наполеон, торти медовӣ, трайфлои навбуромад чанд намуд, пирожниҳо, тортои навбуромад, торти негр, торти медовӣ, ҳама намуд ҳамин пухтупаз дар ӯ курсумам сар метиҳум иншоалло. Не ки вай курсум камтар хай назар ба ин курс қиматтар меша. Хоҳишмандо дар комментария нависен. Иҷа бошад чӣ хеле ки диден гулкарама хай ҷӯшондум. Баъди ҷӯшонда гирифтан мондагиём ба обуш хушрӯ ки рафт, гулкарама бирён кардагиём хушрӯ карда крахмал катӣ. Иҷа бошад духтаро ду намуд салат тайёр мекунам. Салати сабзигӣ аввал тайёр мекунам. Баъд салати сабзигие ки тайёр кардагиём, қатъи салати гулкарам алараш мекунам. Духтаро моҳи шарифи рамазонай, гирен тайёр кунен хай беҳтарин салатҳо меша. Ай ҳамин рецептҳо тайёр кунен. Чӣ хеле ки апаҷону хоҳарҷоно бисёри баъд мегӯян ки пухтупазот ягон секрет надора. Ҳамаи пухтупазои ман апаҷону хоҳарҷоно ба дили нияти соф ман барои шумо пешкаш мекунам ки гирен тайёр кунен, комментариҳои беҳтарин нависе. Падару модарам дар дуотие мада басай. Фарзанди хуб мегӯянд боғи падарай. Иншоалло ҳама вақт боғи падарҷону модарҷонум бошум. Иҷа бошад барои салати сабзигимон ина руғана нишон додагиём. Руғани алиена андозен духтаро. Баъд приправа барои салати сабзигӣ. Иҷа бошад намаки хухва андохтагиём, чеснок, укроп андохтагиём барои салати сабзигӣ. Краситель ҳастай ранг барои салати сабзигӣ. Ай ҳамо андохтагиём. Инам ҷа хай навора чӣ хеле ки дидестен, ҳама чиша хушрӯ карда фаҳмонда тайёр кардастам. Баъд духтаро вақте ки ҳамин шумо салат тайёр мекунед, ҳамин руғана ҷӯш кунед. Чӣ қадар ҷӯш кунед ки дар болои ҳамин приправа, ҳамин чизое ки андохтен ку ҳамуда андозен. Ҳамун руғани ҷӯше ки шумо меандозен духтаро, чӣ қадар маззаи ҳамун приправа, чеснок, укроп ҳамаша ку мебурора. Баъд чӣ қадар сочнӣ мекунад салати шумоя. Ина духтаро ранге ки гуфтум анани рангай барои салата. Инам хе баъди руған андохтан бошад, хушрӯ карда ҳамаакша ай гирдо гирен дар байни монену шакен якҷоя кунен. Беҳтарин салат мебияд, беҳтарин рецепт ай духтарако. Гирен тайёр кунен, беҳтарин ай барои оилаҳотон, фарзандакотон. Мақсад бо ҳама хӯрокҳо хӯрда мешавад. Иҷа ман хай наворум дар гап задастан телефонумда ҳамин духтаракое ки дар курс иштирок карданиянд сообщениҳошон хай тез омадастай. Агар ягон вай овоз рафта бошад, хай мешаҳад карда бошум. Бахшиш апаҷону хоҳарҷонои ман. Ҳамин салати сабзигиро руғанша бисёртарак андозен, чӣ қадар бамазза меша. Обдорак мешада. Ҳаминҷа бо хай нишон метиҳум ку бинен ку байни ҳамин 3-4 соата обушам хе хушрӯ буромадагиай. Баъди ҳамаша якҷоя кардан, ба уксус меандозум. Баъди уксус андохтан бо якҷоя мекунем духтаро. Уксус бошад 70%, 70% истифода баред. Ина нишон додагиём бо барои шумо. Иҷа акума 1 кило сабзи аз салати сабзигӣ кардагиём. Ҳамин 1 килода бошад 1 қошуқ намак меандозен. Ҳамҷа андохтагиём чӣ хеле ки дидем. 1 қошуқча приправа меандозен. Баъд хухва 1 қошуқ меандозен ва чӣ қадар салата бамазза мекунад. Хай укроп, чеснок ба таби дили худтон меандозенда. Уксусам бошад 1 қошуқ андохтагиём. Имрӯз бошад насиб карда бошад ҳамроҳи шогирдом, дар хонаям шогирд дорам, ҳамроҳшон бошад 3 кило сабзия салат тайёр мекунем. Барои салати кимчи, салати сабзигӣ дар корай, барои салати помидор дар корай, барои салати болгарский. Дар дурнои ҳамино меандозумда. Ана барои салати спаржа тайёр мекунам. Гриби деревянский, соя мяса. Ин салатода салати сабзигӣ дар кор нестай. Хай курси беҳтарин мегзара иншоалло. Хоҳишмандо нависе. Иҷа бошад чӣ хеле ки мебинед салати сабзигия тайёр кардам. Духтаро салата мондум баъди тайёр кардан пресс мекунем да 2-3 соат ки дам гирифт, инам хе оби хушрӯ мебурора. Об дорак меша салатон. Агар як шабона рӯз монен, агар пресс карда монен, салатон бо беҳтарин мебиёяда. Иҷа бошад чӣ хеле ки мебинем барои салати гулкарамум. Гулкарами обҷӯш дар корай, бодринга реза мекунем. Болгарский сурх реза мекунем, болгарский сабз реза мекунем, помидор реза мекунем. Ин салата бошад приправа намеандозум, ба хотире ки дар салати сабзигӣ аллакай андохтагӣ будум.
Инам хе гулкарамура озодона дигар ҷудо мекунем. Духтаро вақти ҳами кофтаншам, ҳамхе якҷоя карданшам, озодона ду даста мақсад якҷоя кунем, ки ин салат беҳтарин салатаи нозукай гулкарамуш тит мешада. Дар дурнуш меандозем 1 қошуқ намак, 1 қошуқ уксуси андохтагиюм, 1 қошуқ соеви соус меандозем. Ба рӯғани ҷӯша как меандозем. Инам ранги салати сабзигӣ ҷӯш када рӯғанша меандозем. Анамхе салата озодона якҷоя кунен. Аввал камакак ай тагиш гирем болода монен, баъд ду даста инамхе якҷоя кунен озодона, ки ин салат беҳад нозукай. Хай ҳар салат ба худаш нозукӣ дорад. Яхе салати ҳаст, ина салати сабзигӣ аст. Сахт якҷояш мекунӣ, ки вай сокш бирояд, овуш бирояда. Дигар салатҳо ана спаржам хай нозукона, соя мияс, ин салатҳо хай нозук ҳастанд, нозук бояд якҷояшон кунида. Хай ҳар як кор ба худаш як нозукӣ дорад духтаро. Ҳар як нозукиҳоро агар шумо риоя кунен, иншоалло оянда муваффақ мешен. Иҷада боша салата тайёр кардум. Баъди салата тайёр кардан 4 соат мондум, дам гирифт. Баъди 4 соат монда дам гирифтан инам хе гирифта дар тарелка мебардорум. Ай салатум боша дар влогум тайёр кардагиам духтаро. Кадоме ки тайёр кардагианд маззаи салата медонанд, ки чӣ қадар ба мазза мебияд ин салат. Иҷа боша хай ман навора ба анҷом мерасонам апаҷону хоҳарҷоно. Имрӯз рӯзи беҳтарин барои ман аст. Духтаро бисёрӣ мебиёянд. Мо бояд 8-10 намуд салат тайёр кунем. Дар ҳаққум дуогӯ бошен, ки дар ҳар як кору муваффақ шавам апаҷону хоҳарҷонои ман. Ҳаматонро дӯст медорум. Нағз монед. Моҳи шарифи Рамазон як бори дигар ба ҳаматон муборак бошад. Аллоҳ ҳаматонро нигаҳбон бошад. Худотонро эҳтиёт кунед.